имрӯз 28 феврал 2020 сол. аз як шаҳри Русия ба дигар шаҳр рафта истодам. Чанд соли охир ҳама хел ҳаво надидем ба монанди ҳавои баҳор. тамоман умуман барфи бисёр наборид, хунукам накард, яхбандиам набуд. айни ҳол ба монанди ҳавои баҳор аст. барф умуман кам. ҷангалҳои зиёд дорад ин Русия. ҷояш сабз, ҷояш не.